масалан имрӯз филмҳои тасвирӣ барои тарбияи фарзандони мо ба забони тоҷикӣ нест, воқеан нест. ва барои масалан ҳамин роҳро пеш гирифтан ва ё ҳамин корро пеш мондан маблағи зиёд талаб мешавад. ва ба ғайр аз ин худи мо бо шумо медонем ба забони русӣ тарҷумаи маънои Қуръон мисол чандин намудҳо ва ё бо чандин тафсирҳо ҳаст, аммо ба забони тоҷикӣ то ҳол бубинед ки пурра нашудааст. Яъне ки шахсе пайдо намешавад ки ана ҳамин корро сарпарастӣ кунад, ё ки шахсе пайдо намешавад ки ҳамин корро худаш ба уҳда гирад. Яъне пурра ба мисли ки ба забони англисӣ ҳасту, ба забони русӣ, яъне байналхалқияш ро ман дар назар дорам, ё ба дигар забонҳо ҳаст. Аммо ба тоҷико чӣ шудааст ва чӣ камӣ дорад ва барои чӣ намекунад? Шумо гуфтед ки ҳозир навакак шумо гуфтед ки як нафар агар набошаду як корро накунад, он коре ки бояд карда мешуд, ҳамаи мардум гунаҳгор мешавад. ва дар ин ҳолат чӣ мешавад? бале, мо албатта агар як шахсе бошад ки аз пагоҳӣ то бегоҳӣ ба хидмати мусалмонҳо вақти худро ҷудо карда бошад, ғолибан ин шахс даромад надорад ё даромад дошта бошадам кам аст, ба сарфу хароҷоташ ё ба сарфу хароҷоти амалаш мувофақат намекунад, ин ҳамон ба гурӯҳи фақир ё мискин медарояд. лекин дар масъалаи ва фи сабилиллоҳ барои дохил кардан ин масъалаи иҷмои уламо нест. мо наметавонем монанди фақиру мискин ба пуррагӣ гӯем ки бале дода мешавад, яъне ки ба ин фатвоҳо ҳаст. масалан баъзеҳо гуфтанд ки сохтани масҷидам ба калимаи фи сабилиллоҳ медарояд ё чоп кардани китоб ва тақсим кардани он, лекин қавли саҳӣ инҳо намедарояд, барои он ки муроди шариат дар ин ҷо фақат фи сабилиллоҳ ин ҳақиқати луғавӣ ҳаст ва ҳақиқати шаръӣ. ҳақиқати луғавӣ ом аст, ҳақиқати шаръӣ хос аст. инҷо дар мобайни калом омадагӣ аст. ин хел дар луғати араб ин хел гап нест ки масалан ба хона Муҳаммад даромад, сипас Абдуллоҳ даромад, сипас Қосим даромад, сипас мардум даромаданд, сипас Акмалҷон даромад. яъне ки се нафарро хос зикр кардем, дар мобайн тамоми мардумро гуфтем, ҳама дар ин медарод ом, бо як каси дига дар охир гуфтем. ҳаст дар луғати араб таназзалул малаикату ва рӯҳ, фариштаҳо нозил мешан шаби қадр ва ҷибрил ҳам нозил мешад. яъне фариштаҳо ки гуфт, ҷибрил ҳам ҳаст, лекин ҷибрил алоҳида зикр кард барои манзалати ҷибрил, барои бузургии ҷибрил, ё ки аллоҳ таоло ки ҳафизу ала солавати ва солати лвусто, 5 вақт намозро муҳофизат кунед, эҳтиёт кунед, дар вақтҳош хонед, аҳамияти ҷиддӣ диҳед ва намози миёнаро, яъне намози асрро. вақте ки 5 вақт намозро хонед, гуфт аср ҳам буд, лекин баъди ин ки ом гап зад, бо хос асрро зикр кард, далолат ба бузургии намози аср мекунад. лекин дар ин ҷо аллоҳ таоло ба 8 гурӯҳ фақат закот дода мешавад, ба фақирҳо, ба мискинҳо, ба фалониҳо гуфту ва фи сабилиллоҳ дар тамоми корҳои хайр дар роҳи аллоҳ таоло гӯем ҳамин мискинҳои фақирҳои мискинҳо ҳамаша дар бар мегирад, сохтани масҷиду хидмат ба ин шабакаҳою ҳамаша дар бар мегирад. бо дар давомаш ва бни сабил гуфт ва ба мусофир. ин услуби луғати арабам пасттарин араб ин хел истифода намебарад, ҳолон ки аллоҳ таоло зеботарин шахс аз рӯи сухан гуфтан, зеботарин сухани аллоҳ таоло аст. ин дар сухани аллоҳ таоло айб аст. бинобар ин ва фи сабилиллоҳ дар ин ҷо ҳақиқати шаръӣ дорад, мурод ҷанг аст. ва қавли имом Молик ва қавли имом Аҳмад ҳам аз ҳамин берун нест, барои он ки калимаи ҷиҳода мусулмон аз ки шунавид, аҳкоми ҷиҳода аз ки шунид ва дар айни ҷиҳод мо ҳоҷат ба илм дорем. бубинед, яъне мо дар ҳамин ҳолат ба аҳли илм муҳтоҷ ҳастем. бинобар ин имом Молик ва имом Аҳмад аҳли илмро дар ҷумлаи калимаи ва фи сабилиллоҳ дароварданд, лекин дигар гурӯҳҳоро надароварданд, сохтани масҷида надароварданд масалан.